Товарищ майор, вот мы задержали одного, гуляет без прописки. Вот, пожалуйста, паспорт. Так. А, значит, вы из Таджикистана, да? А Тоҷикистон. Когда приехали в Москву? Отвечай. Начальник ҷон, моя твоя не понимай. Я спрашиваю, когда приехали в Москву? Не дергайся. Начальник ҷон, моя твоя не понимай, совсем не понимай. О, Он по-нашему не врубается. Найди мне переводчика. Товарищ майор, в нашем отделе никто не знает таджикский язык. Болван, иди на базар. Кто ходит в тюбетейках, тот таджик. Приведи любого. Товарищ майор, как раз у нас в изоляторе есть один с тюбетейкой. Давай его сюда. Есть, товарищ майор. Так, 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 так. Баран, баран, да? Астағфируллоҳ, астағфируллоҳ, баране. Баран. Борон, борон. Ну, ну, да, да, баран, баран, баранов. Борон. Баран, баранов. Борон. Бар... А? Борон. Баран, баран, баран. Почему ходишь без прописки? А? Не понимаю. Черт. Товарищ майор. Бачи. Боите толкаешь, а? Толкаете? Толкаешь, толкаешь, толкаешь. Что, я тебе трактор считали? Это толкаешь. Не, неужели человек человека толкает, а? Тем более мужик мужика. Черт побери. Товарищ майор, вот паспорт. Эй! Привет, старик. Эй! Чё? Привет, старик. Ва алейкум бар привет. Значит, вы таджикский язык знаете? Неужели мы звоним мудрый хаману донма? Мы ягон гови сёхел когда. И знаешь, ю, узнаю. Ай, спасибо, сыночек. И спасибо. И спасибо. Вот. Были. Как вас зовут? Как вас зовут? Мерган. Да. Мерган. Мерган. Как это переводится? И стрелок. И снайперист. Даври ҷанги бузурги ватанӣ нестедан, боши якта дар адли пешонид мегирифта. Чё сказали? Тебе не говорю, что мне надо дела такого. Ина. Вот этот человек ваш земляк. А? Он не знает русский язык. Я ему задам несколько вопросов, а вы будете отвечать. Ассалому алейкум. Ва алейкум. А дар забони ҷонам не. Ин забон хеле шидай нашунидам. Дар забони ҷонам нағзи. А, раҳмат, раҳмат. Хубе. Мешад, а? Саломат бошӣ. Так. Куда бежит, куда бежит? Да ничего, ничего, сейчас. Спросите, когда он приехал в Москву? Ана, ҷура. Товарищ. Чего, чего? А? Телефон. Да. Чего? Таджики дерутся? Где? На базаре? Сейчас. Иди, иди, иди быстро, ребята, возьми, идите. Командир ҷон, подожди, подожди, подожди. Если таджики дерутся, скажите своим ребятам, чтобы быстро оттуда убегали. Почему? Они, таджики, как-нибудь сами найдут общий язык. Ага. Да. Тогда иди, Лучи, обед приготовь. Иди. Есть, есть, товарищ майор. А, Анна, спасибо за обед. Спасибо. Анна, диди, ҷура. Спросите, когда он приехал в Москву? Ана. Начальник гуфтеса ки ами чанд рӯз шуд ки Москва омадӣ? Як 10-12 рӯз шуд де. 1, 10, 12 дней. Хорошо, старик. А почему он ходит без прописки? Почему? Ана ку мегӯ ки барои чӣ бе прописка мегардӣ? А? Иҷо хони он тутай. Москва слезам не верит. Фаҳмидӣ? Барои чӣ бе прописка мегардӣ? Ҳамон начальник бафаҳмонад ки ман аз Тоҷикистон омадагӣ. Ман як одами фақир. Понятно. Начальник ҷон. Он человек ведро, бечора. Чего? Человек ведро. Что за ведро? Ну-ка еще раз спроси. Начальник гуфтааст, барои чӣ бе прописка мегардӣ ҷоҳода? Ҳамон начальник бафаҳмонад ки ман як одами фақир. Аз Тоҷикистон камтар қоқ оварда будам де. Командир ҷон, он на самом деле человек ведро, бечора. Из Таджикистан принес немножко сухой. Да. Что за ведро? Что за сухой? Сухой. Ну-ка еще раз спроси. Э, бача, барои чӣ дар Москва бе прописка мегардӣ, мегӯ, охи ҷавоб фаҳмид гап. Ҳамон начальник бафаҳмонад ки ман як одами фақир. Аз Тоҷикистон камтар қоқ овардам де. Ҳамоно бозорда камтар об лой кардем де. Он человек ведро из Таджикистана принес немножко сухой. Вот это сухой он на базаре сделал вода и глина. Что за ведро? Что за сухой? Елки-палки, что за глина? Ну-ка еще раз спроси. Барои чӣ прописка мегардам ҷуда? Эй! Ҳамон начальник бафаҳмонад ки ҳамон қоқа бозорда об лой кардем де. А почему он нервничает? Сейчас. Эй, бача. Бо ит суприлаи сират сирхши. Тинҷия? Ҳамин начальник фелама овард дия. Чӣ ту овард? Фелама. А, не, товарищ командир. Ну? Вы ему принесли глагол. А. Да ты спроси нормальным языком, почему он ходит без прописки? Охай, ҷавоб те барои чӣ ҳамин Москвада бе прописка мегардӣ охи? Э. Ҳамон начальник бифаҳмонад ки ман як одами фақир. Он человек ведро. Аз Тоҷикистон камтар қоқ овардем дия. Из Таджикистан принес немножко сухой. Ну? Ҳамоно бозорда камтар об лой кардам. Вот это сухого на базаре сделал вода и глина, вода и глина. Ну? Дастам ба камтар малах афтид дия. Ана на рука попал саранча. Саранча попал на рука. Ҳамон малах ба як чи нимча ҳам гудако ба харид кардем дия. Вот на это саранча купил детям из базара один вещь, половину вещь, пеш, чиз, пизда, вот так. Вот. Понятно, вещь, понятно. Начальник ҷон. Товарищ командир, внимательно слушай, ҷонум тако. Акмон як рӯзи хуша бинем аку. Дайте нам смотреть на счастливый будущий. Апушти шумоҳо. Через ваш. Чӣ гуфтаси ту? Апушти шумоҳо. Через ваш. Я бача! Ты соз гавзам? Апушти шумоҳо. Охи, через ваш спина! Через ваш спина! Вон отсюда! Болваны! На! Чӣ гуфтаси? Уходите, оставьте меня в покое! Идите! Мега брен кофе мехӯред. Оставьте! Ҷигар тембурози ҳамшаҳриёи. Охир ҳама забони русиро ёд бигирем, баъд биҳем намеша. Хай, хмам навом диги, кам кам заикаться мекардам, ба ососа ёд гирифтему. Хай, ҳеҷ гап не, ёд мегирам, меша. Ҳар руд қурут твори арусма. Э, вон отсюда!